бозӣ барои ба даст овардани суперҷоми тоҷикистон 2020 миёни Истиқлол ва Хуҷанд 4 апрел дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе баргузор мегардад. оғози бозӣ соати 17 дар назар аст. дар маҷмӯъ сар аз соли 2010 ин 11-умин рақобат барои дарёфти суперҷоми тоҷикистон ба ҳисоб меравад. бошгоҳи Истиқлоли шаҳри Душанбе 8 маротиба дар солҳои 2010, 2011, 2012, 2014, 2015, 2016, 2018 ва 2019 ин ҷоизаи олии футболи меҳан ромоли худ намудааст. як навбати дигар дастаҳои равшан ва ҳосилот ба гирифтани ин ҷоиза шарафёб гардиданд. тими Истиқлол зели роҳбарии мутахассиси украинӣ Виталий Левченко барои маротибаи нуҳум соҳиб гардидани ин ҷоиза омодагӣ мебинад. даста дар як рӯз 2 маротиба тамрин мекунад. бозингарон субҳгоҳон дар толори варзишӣ ба обутоби бадан машғул мешаванд. пас аз нисфи рӯзӣ дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ бо анҷоми машқҳои тактикӣ тамринҳоро идома медиҳанд. тибқи иттилои сармураббии тим, дастпарварони ӯ аз ҷиҳати ҷисмонию равонӣ омодаанд ва ҳозиранд дар баробари дилхорақӣ бозии арзанда нишон диҳанд. бошгоҳи Хуҷанд ба ҳайси барандаи нишонҳои нуқраи чемпионати кишвар дар баробари қаҳрамони феълӣ ва барандаи ҷоми мамлакат бар он талош мекунад, ки ҳадди аққал тавонад дар таърихи мавҷудияти хош соҳиби шоҳҷоми мамлакат гардад. бо мақсади ҳифзи саломатии аҳолӣ аз бемории коронавирус, вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон тавсия додааст, ки бозии мазкур бидуни мухлисон баргузор карда шавад. федератсияи футболи Тоҷикистон ин тавсияро дастгирӣ намуда, бозии дастаҳои Истиқлол ва Хуҷандро дар суперҷоми Тоҷикистон 2020 бидуни ташрифи мухлисон ба варзишгоҳ доир мекунад. аммо мухлисону ҳаводорони футболи ватанӣ метавонанд ин рақобатро тариқи шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол ба таври мустақим тамошо намоянд.